давоми 2 рӯз дар доираи бозиҳои варзишии Тоҷикистон мусобиқаи гӯштин аз рӯи намуди тарзи озод баргузор гардид. дар ин мусобиқа 110 варзишгар аз рӯи 10 вазн барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза бурданд. агар дар рӯзи аввали мусобиқаи гӯштини тарзи озод вазнҳои сабук ҳунарнамоӣ карда бошанд, пас дар рӯзи дуюми мусобиқа варзишгарони дорои вазнҳои 79, 86, 92, 97 ва 125 килограмм дошта мубориза бурданд. беш аз 50 варзишгар дар рӯзи дуюм аз рӯи 5 вазн барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ рақобат намуданд. дар вазни 79 килограмм Равшан Болтаев аз дастаи Суғд 1 ва Сомон Икромов аз тими Душанбе 1 ба ҳисоб мерафтанд. рақобати онҳо якранг сурат гирифта дар ниҳоят намояндаи шаҳри Душанбе бо тафовути 2 имтиёз бар ин рақибаш ғалаба карду зинаи аввали ифтихориро дар вазни 79 килограмм ба даст овард. дар вазни 86 килограмм сазовори ҷои дуюм гардидам. ман ба ин мусобиқа тайёрии хуб дидам. рақиби ман аз сабаби таҷрибаа зиёдтар ба ман пирӯз омад. дар вазни 76 килограмм бошад ду паҳлавони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе Қосим Сардоров ва Ҳалимзода Салимҷон байни ҳам қуввозмоӣ намуданд. баъд аз чанд дақиқаи қуввозмоӣ Ҳалимзода Салимҷон тавонист бо натиҷаи 10-0 Қосим Сардоровро шикаст дода зинаи аввали ифтихориро аз они худ кунад. дар рақобати ниҳоӣ вазни 97 килограмм бошад Фарҳод Собитов ва варзишгари маъруф Фаридун Одилов майдондорӣ карданд. дар ин нерӯсанҷӣ Фаридун Одилов бо ҳисоби 8-4 бар ҳарифаш зафар ёфта нишони тиллои мусобиқаро ба гардан овехт. чанд хеле ки мусобиқа бинам пешравӣ мешавад, ҷаҳондида мешаванд гӯштингиро ки дигар тарафҳо мераванд, худшона гум намекунанд, хушрӯ гӯшти мегиранд. барои ин захмати беҳад зиёд кашидан дар кора, беҳад машқ мекунӣ, меҳнат мекунӣ ва қолаҳои баланд мерасанд. ғолиби вазни 92 килограмм Баҳодур Қодиров гардид. зинаи дуюмро дар ин вазн Саҳоб Ризоев аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи Марказ ишғол намуд. Фирӯз Миршарифзода дар вазни 125 килограмм мақоми аввал ва Раҳмон Маҳмадбеков ҷои дуюмро ишғол намуданд, ки ҳарду намояндагони дастаи шаҳри Душанбе маҳсуб меёфтанд. баъд аз 2 рӯзи қуввозмоиҳо аз рӯи натиҷаи умумӣ дастаи Душанбе 1 ҷои аввал, дастаи Душанбе 2 ҷои дуюм ва зинаи сеюми ифтихориро бошад дастаи вилояти Суғд Моли Худсоб. бо ҳамин натиҷа мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини тарзи озод дар доираи бозиҳои варзишии Тоҷикистон ба анҷом расид.